дар ноҳияи Носири Хусрав бахшида ба истиқболи шоиста аз ҷашни муқаддасу пурифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза пайдо намуда, соҳибкорону шахсони ватандӯсти ин ноҳияи дурдасти мамлакат дар баробари бунёди иншооти гуногун таъйинот ба таъмиру тармим ва асфалтпӯш кардани роҳҳо таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд, ки ин омил ба беҳтар шудани инфрасохтори деҳот равона гардидааст. Дар доираи ин ташаббусҳои созанда бо саҳми соҳибкорон ва сокинон роҳи деҳаи ҳамроҳободи ҷамоати деҳоти Хуталон бо маблағи зиёда аз 250 000 сомонӣ асфалтпӯш карда шудааст, ки ин ободкориҳо аз иқдому ташаббусҳои созандаи сарвари давлат дар ин ноҳия башорат медиҳад. Мардуми шарафманди деҳа бо як дастовези идона аъзоёни фаъоли ҳизб дастаҷамона барои асфалтпӯш намудани деҳаи худ камари ҳиммат бастанд. дар оянда боз ҳам аз ин хубтар ва боз ҳам ин корҳои созандагӣ бунёдкорӣ идома дорад. ёдовар шуданд ба маврид аст, ки дар деҳаи ҳамроҳободи ҷамоати деҳоти Хуталони ноҳия 250 оила зиндагӣ дошта, сокинонаш асосан ба хоҷагидорӣ машғул буда, аз ҳисоби даромади иқтисодии хеш дар корҳои ободонии деҳа фаъолона ширкат менамоянд. дар идома аз чунин корҳои созандагӣ соҳибкорон ва сокинони ватандӯсти деҳа ҳамзамон барои беҳтар намудани сифати таъминоти нерӯи барқ ва аҳолӣ дар баробари асфалтпӯш кардани роҳи аҳамияти маҳаллӣ дошта, инчунин дар масофаи 400 метр хатти барқро иваз намуда, дар деҳа трансформатори иқтидораш 400 киловатт ампера насб карда иқдом гирифтаанд, ки корҳои чароғонкуниро ба таври замонавӣ анҷом диҳанд. хурсандии мо имрӯз ҳадду канор надорад, ки имрӯз дар чунин яке аз рӯзҳои таърихӣ, мақсад рӯзи истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, бо дастгирии ҷавононе ки дар хориҷи кишвар кору фаъолият доранд, ба масоҳати қариб 2 километр асфалтпӯш карда шуда истоданд, ки мо аз ин бениҳоят хурсанд ҳастем ва дар оянда саъи кӯшиш мекунем, ки чунин корҳои ободонию созандагиро боз ҳам давом карда барои шукуфонии ватани азизи худ саҳмгузор бошем. ноҳияи Носири Хусрав зодаи даврони соҳиби истиқлолии кишвар буда, тӯли ин солҳо бо дастгириҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон рӯ ба пешравӣ ниҳода марҳила ба марҳила ободу зебо гашта истодааст, ки ин ҳама аз баракати соҳиби истиқлолии кишвар мебошад. мавриди зикр аст, ки дар давоми 2-3 соли охир дар ноҳияи Носири Хусрав бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону шахсони ватандӯст барои таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт зиёда аз 10 километр роҳҳои дар ҳолати таъмирталаб қарор дошта бо маблағи беш аз 3 миллион сомонӣ асфалтпӯш гардидааст. дар доираи нақша чорабиниҳо то рӯзи таҷлил аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар дигар деҳоти ноҳия низ бояд марҳила ба марҳила роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта таъмиру азнавсозӣ карда шавад. абубакри шокарин, Фахриддини Карим, Намузалии Эргаш, Манучери Одина барои барномаи иттилоотии ахбор аз ноҳияи Носири Хусрав.